Аст домилиан ки барангезанда ҷиноят шуда метавонанд, аммо на ҳама вақт бадхоҳон ба мақсад мерасанд. Милиция шаҳри Старовшан асрори ҳамин гуна ҳаракатҳои ҷинояткорона ду нафарро ошкор намуд. Шаҳрванд Худойбердиев ва Алишер Зокирович, соли таваллудаш 1977, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Пошкенти шаҳри Старовшан, ки соли равон барои содир намудани ҷинояти қаллобӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, бо барқарор намудани зарар дар асоси қонуни авф қатъ гардидааст, баъди озод шудан аз ҷавобгарии ҷиноятӣ бо маслиҳат ва дар якҷоягӣ бо Шаҳрванд Нуров Дона Маҳкамович. Соли таваллудаш 1966 раиси маҳаллаи деҳаи Пошкент дар пайи интиқомгирии нафароне мешаванд ки нисбати ӯ аризаи даъвогӣ намуда, маблағҳои аз даст рафтаи худро аз Худойбердиев тавассути мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ рӯёниданд. Мирзо Холбой ва Ҷалол Фаровро барои он ки онҳо якчанд муддат пештар бо аризаи худ муроҷиат карда аз Худойбердиев ва Алишер маблағи додагиашон расонданд ва дар тахминан ду моҳ Худойбердиев ва Алишер ҳамчун дар маҳбас ишта баромад барои он ки ҳамон чӣ мегӯем хусумат доштем байни якдигар ва ҳамин ин корҳо ташкил карда шуд. Вақте ки ман ишта баромадам қариб маблағи 90,000 сомон Нуров Дона аз ман қазо буд. چند بار مراجعه کردم که مبلغ برگردن دادن نتونست پولا چون بعد گفت که یارس همین ما همین روکاتی پولا تو با بار میگردن کدوم روکات اما روی کی کاغذ میپرتون سوخت کاری میکنم مواد مقدر میپرتون بعد از اون پول میکنم پولی که من میکنم ташкили ҳолати сунъии ҷиноят ва ба таври анонимӣ тавассути паёмаки телефонӣ хабар додан ба милитсия ҳамин гуна таъсиррасонии маънавиро гумонбаршавандаҳо нақшабандӣ намуда аввалан варақаҳои мазмуни ифродгароёна доштаро ба манзилҳои истиқомати қасдмандон мепартоянд мирзоев холбой сокини деҳаи пошкент аз ҷабридагонест ки варақаҳо аввалин маротиба дар хонаи ӯ пайдо шуданд панҷ сол пеш ман масъали замин гурон метавон гуфта пул гирифтагӯ аммо панҷ сол пеш بعد پله من گرفتم همون رو قص کرده همون مقصدش که من یک غلط آمدم همون به این خوبه پرت افتم паёмаки шубҳаовари анонимиро ки ҷои аниқи далели шайъиро нишон медод милитсия мавриди коркарди оперативӣ қарор дод ворид гардидани дигар паёмакҳо дар хусуси ба муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашадор даст задани шаҳрвандон мирзоев холбой ҷураев рауф ва болтаев ҷалил сокинони деҳаи пошкент ва аз рӯи нишондоди паёмакҳои анонимӣ дарёфт шудани мухаддароти намуди афьюн ва тухми бангдона хело асрорангез намояд ҳам милитсияи шаҳри истаравшан тавонист ҳақиқатро ошкор намуда бегуноҳӣ ва туҳмат будани ҳолатҳои ҷиноиро тасдиқ намояд дастгиршудаҳо Алишер Худойбердиев ва Дона Нуров бо нафарони нисбаташон ҷиноят ташкил намуда ҳамдеҳа ва муносибати хешутаборӣ дошта бошанд ҳам бо ҳаракатҳои қасдонаи ҷиноӣ мехостанд онҳоро ҷазо диҳанд хурсандии онҳо дер давом накард корбарӣ бо адолатонаи мақомоти милитсия мӯйро аз хамир ҷудо намуда ҳақиқатро рӯи об баровард лозим ба таъкид аст ки то рӯзи дастгир шудан Дона Нуров ҳамчун раиси деҳаи пошкент кору фаъолият дошта вазифаи ҷамъиятиаш роҳбалади аҳли деҳа ба одоби ҳамсоядорӣ ва корҳои созандагӣ бояд мебуд аммо рафтори ӯ тобиши ҷинояткорон надошта аз ин гуна хислатҳо дараке нест гумонбаршавандаҳо наздик 20 грамм мухаддароти нави афьюнро дар се ҳолат бо мақсадҳои ҷиноӣ истифода намуданд ҳамчунин дар ду ҳолат бангдонаҳоро парвариш намуда ба заминҳои шаҳрвандоне ки ба ҷиноятҳои мазкур ҳеҷ алоқамандӣ надоранд киш намуданд дар урфият беҳуда намегӯянд ки бадхоҳи касон ҳеҷ ба мақсад нарасанд аз рӯи далели мазкур бо моддаи 247 ва 200 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбаршавандаҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд бо мақсади робита ва ҳамкориҳои аҳолӣ бо милитсия инчунин пешниҳоди арзу дархостҳо шумо метавонед бо рақами телефони 1919 занг бизанед новобаста дар кадом минтақаи кишвар будани шаҳрвандон занг тавассути ҳама гуна дастгоҳҳои телефонӣ дастрас буда шаҳрвандон сари вақт метавонанд бо милитсия пайваст гарданд инчунин агар хоҳед аз фаъолияти оперативии хизматии кормандони милитсия маълумоти бештаре дошта бошед аз сомонаи расмии вазорати корҳои дохилӣ ва ҳафтаномаи қонун ва ҷомеа истифода намоед хайр то дидори дигар сарбаланду хушрӯз бимонед